برادر گفته است که اوید پیشکی دانستن این بیماری که در ارگانیسم ما علاقه وجود دارد یا ندارد یگان راه هست. البته هست. ассалому алайкум бинандагони азиз, хуш омадед ба канали мо. дирӯз оиди пешгирии бемории коронавирус видео бароварда будем ва имрӯз як бародар ба мо як савол қади муроҷиат кардааст. ман саволи вайро ба шумо хонда нишон медиҳам. ассалому алайкум бародари азиз, мехостам оиди як масъала маълумот гирам. як бародари моро ҳангоми ба беморӣ гирифтор шуданд ба больница бурданд ва ба он ташхиси коронавирусро гузоштааст ва ба он гуфтааст ки 50% шуши вай аллакай вайрон шудааст ва ин хеле дер аст, дер мебошад ва мо низ ба ин беморӣ гирифтор шавем, мо ҳам ба беморхона равем. чунин гӯяд, ин чӣ аст? оиди ҳамин масъала фаҳмонед ва ягон пешакӣ фаҳмидани ин беморӣ вуҷуд надорад. барои ба савол ҷавоб додан аввал як чизро ман бояд гӯям. ҳар як беморӣ давраи ниҳонӣ дорад, инкубатсиони период. ҳангоме ки вирус ба организми инсон ворид мешавад, то пайдо шудани аломатҳои вай вирус давраи инкубатсионӣ ном дорад, яъне инкубатсиони период. вирус дохил шуд, ба худаш ҷои махсуса ишғол мекунад, лона месозад, оҳиста оҳиста зиёд мешавад, миқдорашона зиёд мекунанд ва баъдан ба организм таъсир мекунанд. ва то ҳамин вақте ки аломатҳои аввалини беморӣ пайдо мешавад, инро мегӯянд давраи ниҳонӣ, инкубатсиони период. ана бародар гуфтааст ки 50% шуши вай аллакай вайрон шудааст ҳангоми ба беморхона рафтан. ин ба фикрам саволро нодуруст истодааст. ба фикрам духтурон ба он хел нагуфтааст. духтурон гуфтааги ҳастанд ки аллакай 50% фиброз дар шуши шумо ҳосил шудагӣ ҳаст гуфта мумкин гуфта бошанд. лекин шуш дар бемории коронавирус вайрон намешавад. шуш фақат дар бемории омоси шуш ва эмфиземаи шуш, таркиби паранхимаи шуш вайрон мешавад. ана дар инкубатсиони период, дар давраи ниҳонии ин беморӣ, чихеле ки ман дар якум видеом рафти ба вуҷуд омадани ин бемориро нишон дода будам. агар шумо якум ин видеоро тамошо карда истода бошед, марҳамат якум видеоро тамошо кунед, мефаҳмед. дар он ҷо гуфтам ки ҳангоме ки ба алвеолои мо вирус ворид мешавад, дар он ҷо моеъи зиёдатӣ, яъне ба термини тиббӣ фиброз ном мебаранд, ба вуҷуд меорад ва фиброз оҳиста оҳиста ҳосил шуда мегирад ва ҳамин ҳаҷми алвеола ба монанди шарбуфак аст. вай ҳангоми нафас гирифтан калон мешавад ва ҳангоми нафас баровардан пӯшида мешавад ва дар дохили ҳамон фиброз ҷойгир мешавад ва ҳангоми нафас гирифта баровардан ба мо халал мерасонанд. ана ҳамон 50% ки дар қисми алвеолҳо ҳосил шудааст, аллакай ин нафастангиро ба вуҷуд меорад. ана акнун бародар гуфтааст ки оиди пешакӣ донистани ин беморӣ ки дар организми мо аллакай вуҷуд дорад ё надорад ягон роҳ ҳаст. албатта ҳаст. ман се санҷишеро ки аз тариқи илмӣ исбот шудааст ба шумо ҳозир нишон медиҳам ва мегӯям. се санҷиш вуҷуд дорад. санҷиши якум, санҷиш бо номи автораш санҷиши гечи ном дорад. ҳангоми ин гузарондани ин санҷиш шумо дар ҳавои тоза, дар ҳавои нормалӣ бояд гузаронед. хуб мешавад ки санҷишҳое ки ман ҳозир номбар мекунам, саҳарӣ вақте ки аз хоб мехезед, оинаро кушоед ва ҳавои хонаи худро алиш кунед ва дар пеши оина тиреза ё ба монанди ман нишаста ё рост истода ин санҷишҳоро гузаронед. якум санҷиш рафтем. санҷиши якум, ҳангоми гузарондани санҷиши якум дар мо нафасгирӣ чуқур, нафас мегиред чуқур, мебароред чуқур нафас мегиред,
ҳангоми 5-6 маротиба оҳиста оҳиста такрор кардани ин ва ҳангоми 7 ё 8 маротибаш нафасро ба пуррагӣ аз шуш берун мекунед ва нафасро боз медоред ва мебинед ки шумо дар чӣ муддат ба ҳамин нафас накашида истода тоқат карда метавонед. Дар норма бояд шумо аз 20 сония то 40 сонияро дар норма аст. Агар шумо 21 сония ё 30 сония тоқат кардед, ин норма аст. Шуши шумо аллакай солим аст. Дуюм санҷиш. Санҷиш бо номи автораш санҷиши штанге ном дорад. Санҷиш чунин аст. Ин ҳам ба монанди ҳамон санҷиши пешина. Нафас мегиред, мебароред чуқур. ҳангоми нафас гирифтан меқапед ҳаворо дар дохили шуш ва инро ҳам мебинед ки чанд сония чӣ қадар муддат тоқат карда метавонед. Дар норма ин аз 40 то 60 сонияро дар бар мегирад. Агар шумо 41 ё 50 сония тоқат карда тавонистед, ин аллакай шуши шумо солим аст. Санҷиши охирон санҷиши нормалӣ ном дорад. Яъне ҳам хел шумо дар нафаси чуқур не, ҳам ту нафаси нормалӣ, нафасе ки мо ҳар рӯз мегирем, ҳамин нафасро гирифта истодаед ва дар яке аз фазаҳои нафас ё нафас гирифтан ё нафас баровардан фарқ надорад. Дар яке он манъ мекунед. Манъ мекунед ва инро ҳам мебинед ки чӣ қадар нафас накашида тоқат карда метавонед. Ин аз 20 сония, ин ҳам аз то 40 сония дар бар мегирад. Асосан ин дар норма одамое ки аз синни солашон аз 11-12 то 50 соларо дар бар мегирад. Асосан ин 30 секунд мебошад. 30 секунд, яъне 30 сония агар шумо тоқат карда тавонистед, шуши шумо солим аст. Ин равандҳоро дар кӯдакон ва дар калонсолон чӣ санҷиш мекунанд. Дар кӯдакон ба 5 соле ки, яъне ман дар 12 ё 15 сола гуфтам, агар 10 сола бошад, 5 сола бошад, аз ин 10 гирифта мепартоед. Ба ҳар як сол 1 сониягӣ гирифта мепартоед. Дар калонсолон аз 50 сола боло ба онҳо 0,5 гирифта мепартоед. Яъне 50 сола не 60 сола аллакай 5 сония гирифта мепартоем. 70 сола бо 10 сония гирифта мепартоем. Ва чизи асосӣ ҳамин аст ки агар дар шуши шумо фиброз вуҷуд дошта бошад, шумо ҳангоми нафасро боздошт кардан тариқи 3 санҷише ки ман дар боло гуфтам, дар худ нороҳатӣ ё сарчағзанӣ ё ин ки сулфа ё ин ки дар қафаси сина, умуман як нороҳатиро ҳис мекунем ва ба меъёрҳое ки ман дар боло гуфтам тоқат карда наметавонем. Ва хуб мешавад ки ҳар саҳар ин санҷишҳоро дар худ гузаронед ва ба ҳамин ҳамашро ба шумо гуфтам. Ягон савол, нофаҳмо ё ин ки дар бораи ягон беморӣ ё ин ки дар бораи дигар осложнения табобати коронавирус маълумот гирифта мехоҳед, албатта ба мо дар телеграм, имо ё дар комментарий нависед ва ҳатман одамое ки тамошо карда истодаен подписатсия кунед ба канали мо ва ба видеомон лайк монед. Вақте ки шумо лайк мемонед, вай ба дигар одам ва паҳншавии ин видео ба дигар одамон тез мешавад ва он одамон низ саволҳои худро ба мо пешниҳод мекунанд ва ҳатман ба онҳо низ ҷавоб медиҳам. дастгирии шумо пешравии мо аст.